духтаро бисёр хоҳиш мекардем ки нархи анам хел подставкора нишони ценаи бозори Корвон марҳамат и барои пеши оинаям хушрӯвай ва надаям барои нигоҳ доштани косметикаотон крему духётон нигоҳ кунед тамоми намудаш ҳастай аз 60 сомон сар мешавад. Диден детажа аста як этажа аст чанд модел доранд аз 60 сомон сар мешава оригиналаш. Арусако биёен иҷа ҳама чӣ барои шумо ҳаст. Бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даян ҳафтум қатор 75-ум контейнер зураи каналкаҳо ҷои кисточкаҳо дидена чӣ подставкаи удобни хушрӯ. духтаро нигоҳ куненда дар ин нуқтаи савдо ё ҳам оптовӣ доранд ҳам дона ҳами косметикаҳои оригинал борои необычне ки дига ҷода нест дар инҷа пайдо мекунен ҳам барои фурӯш метонен харен ҳам барои хитон. духтаро нархошон беҳадам нархҳои хубай дастрасай ина бо биёен аз наздик хитон як маротиба бинен харидорӣ кунен омада наметонен нависен дастафкатон мекунам. духтарако мехоҳен анам хесаб сафед шавен ҳози ма шумо да ячира нишон метиҳам бовар кунен ҳама мепурсид нигоҳ кунен и хоҳарак ҳози и дастшон да анамин крем чия лосьёнай лосьон барои сафед кардани пӯст и рудам мешава духтаро ҳама ҷода мешава ки амхе шакет саб сафед мешава хулоса ин ҳози маълумот метиҳам дар реклама шири харе ки реклама мекунанд меган ку сафед мекунад и як чизи монанди ҳамоай лекин ами бисёр одамо атаво шуто ки шири хара гуфта истифода бурда наметонанд дар шариат мумкин нест гуфта ина е чиза мумкина истифода бурдан и ягон чизе вай надорад. дидена на танҳо руда даст да ҳамаи ҷои қисми баданда хоҳен анам хел мемолен оҳиста оҳиста сафед мекунада марҳамат нигоҳ кунен чӣ хел 12 соат дар рӯ меистад ва дастойкияй як тон рӯи одама сафед мекунад оста мулоим мекуна ҳам рӯ мулоимак мешава духтаро ҳам сафед мекуна медонем чи дар таркибаш яке медонем ки ҳамин мӯи одам сафед шавад меланин намерасад дар таркибаш краскаи меланин дорад. дидена беҳад чизи дар корияй марҳамат дар кортон боша ин ҳамин нуқтаи савдо биёен арусако шумода дар корай айзагар гирифтанда як таъмира мегирен басайтона як пачкаи ҳами 70 сомонай хеле ва хеле мебара ки дар тамоми қисми бадан метонен ки истифода барен. бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даян ҳафтум қатор 75-ум контейнер. духтаро иҷа ҳам дона доранд ҳам оптовӣ асосан оптавӣ кан лекин донаям метиҳанд баъд нигоҳ кунен иҷада ҳама чизако хушрӯ бисёрай я бурак бо ягон чизи дигарам нишон тиҳен хоҳарҷон хоҳен биёен пост акне проблема доранд барои нарака барои наракҳои рӯшон бале барои ки рӯшон слишком бад рӯғанӣ бадай ҳамин чиз қоқ мекунад в течение як ҳафта уже эффектша дида метавонад. дидена ира барои нарак будай диден одамое ки мехоҳанд ки запахи хушрӯ боша ҳамиам айнан аз ҳамин чизай фақат и парфюмер нишай и барои рӯй нарак ина нигоҳ кунед ҳардушон барои аҷоиб хушрӯ нархҳои ино чанд сомай нархҳои ё 25 сомон ина марама. дӯстони азиз дар кортон боша ҳам чизакои хушрӯи необычни иҷа барои арусако зурай барое ки шумо метонен ки сабат кунен нархи оптови ка шумо да ҳисоб мекунанд ҳамаи чӣ доранд ами ай нол сар карда косметикаву парфюмериятона аз анами нуқтаи савдо пайдо мекунен бо арусако да скидка мекунанд ҳам оптум ҳисоб мекунанд ҳам скидка мекунанд иш чи ай баъд одамое ки аз корейски тоналкаҳо фирма умуман любой чизе ки ай корейски оригинал истифода мебаранд метавонанд тоже омада аз мо доренаш мода ина корейски тональни корейски кремо специально корейски дорем ки ина дидена ставить мекунанд дидена тамошо бинем ставить када метавонем хулоса ҳама чӣ ҳаста иҷада биёен ҳози духтарако ма шумода янаму тональниҳои фасон тавсия метиҳам раҳмат мегӯем беҳадам зурай турецкияна бренди габрини ҳози нигоҳ кунед духтарак шумода тавсия метиҳа ина нигоҳ кунед бисёртариётон ҳами мебиёем мегӯем ки габринира мо нархи дигар гирифтем габрини ҳам ҳозир копиялюксаш биромадай ина намудаш оригиналай ина намуде ки духтарак мош сирхай ини оригиналай ами чизам имеется в виду кунен вақт аз он ки мехарен мо инами як намуд меберем не оригинала чтобы нишон тем ки бо оригиналшам ҳаста второй сорташ ҳастай нархошон чӣ хелай нархошон оригиналаш 40 сомон не оригинал 25 сомон дидена 40 сомон оригиналаш габрини и вайша я матови тоналка ана вайш боша 25 сомон
паделкаш 25 сомон. аз ами фирма бо чанд намуд таналкоша дорем, тавсия метем духтарако вақте ки таналкара мегирем ҳатман имеется в виду кунем ки вақте ки рӯи шумо жир небоша шумо бояд матове истифода мебарем. Вақте ки шумо рӯтон жир нияй для сухой кожава истифода мебарем, шумо вай чиза румда нашиш гуфта вай када метавонед. Именно ҳози ҳамин чиз барои духтаракое ки тобистонда рӯҳошон жир нияй и матове меиста. Любой оттенкаи рӯра мегирад духтарако. Любой оттенкаи рӯра мегирад. Дона 130. Оригинал. Оптом бо арзон мешавад. Оригинал. Аи фирмаи Габрини турецки оригинал. Ҳам таналкаша дорем, ҳам пудраша дорем. Подводкаша, карандаши барои хош, барои лав. Бо манаи фиксатори зур дорем ки и фиксация мекуна. Фиксация ки мақсад қошотона сафед намекуна. Ҳастай ваёе ки мӯи қоша сафед мекунанд. Диден? Сафед намекуна ё. Иам Габриния, я? Тавсия метем. Иам фирмаи Габриния. Оригинал тамошобина. Ина марҳамат. Фирмаи Габрини 60 сомон. бозори Корвон тарафи Пажарка 7 дарвоза 7 қатор 75 контейнер. Тамошобино нигоҳ кунед. Чи пудра, чи мисол таналка, тенои фасон, туш, подводка, чизе ки дар корайтонаку инами хоҳарак да бинависен. Ҷои нигина биёенда як буракак ҷои нигина биёен. Ино ҳам оптови доранд бор, ҳам дона. Мана ҳамаи борошон оригиналай. Ира бинен. Итена ира бинен духтаро хушрӯа. Ичанд сумай и арусакода зура. Ҳама намудуш ҳастай. Ҳам матвиш, ҳам ина блескаш. Хулас ина беҳтарин вариант дар анамин нуқтаи савдо. Рақамо ҳастай нависен, доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонистен. Аксияи калон рафтестай тамошобино дар мағозаи нигина. Нигоҳ кунен аксияра бинен охи духтаро. Хеле нархи ягон ҷода нест. Ҳамаш бори оригинала на? Ё ҳамаш нархош қимат будан. Ҳозир барои ҳами аксияе ки три точки кардестай барои ҳамиё шуда. Барои канали мо духтаро. Барои канали шумо. 5 сомон. Чхенас. Инами ваям туши чашмакам ами нарха. Ҳамаш хоҳарҷон. Инами туш духтаро 15 сомаяма ҷода. Ира бинен аксияи калон. Российский 5 сомон. комплимент российский ваёмо. Москва. И Москва ҳам қазуран духтаро 5 сомон. Помадора бинен. Ира бинен духтаро 5 сомон. Ина каседа дар кора бовар кунен аксияи зури зур. Борои ино ҳамаш оригиналай арусако духтарако ина бо биёен як буракак муқоиса кунен бинен. Ҳамаи масчкомон оригинал российский. Нарх 5 сомон. Бозори Корвон тарафи Пажарка 7 дарвоза 7 қатор 75 контейнер. Марҳамат ина чиай? Мороженое? Ё бальзам для губ. Барои кушани лав. Айдадин бальзамакои хушрӯ. Нархошон 5 сомон. Биёен духтаро. Супер акция дар Москваи российский рафтестай духтаро инамиё российский тозаян. Нархшон 5 сомон шуда бовар мекунен. 4 намудай ҳам вая успокаивающий астай, увлажняющий астай, освежающий астай. Водяные охлаждающие, барои пилинг мекунен, чи мекунен, особенно барои пилинг. В Москве зури российский духтаро ҳамаги 5 сомон. Ина салоно, косметолого бигирен ҳамаги 5 сомон российский оригинал. Акция калон рафтестай харидорӣ кунен. Ё ҳамаш гарантия кати бе аллергический нестана ягонташ. Хулас на раздражение метия на аллергический хулас беҳтаринай 5 сомон. Бозори Корвон тарафи Пажарка 7 дарвоза 7 қатор 75 контейнер. Як буракак бинен ҷои нигина. Як буракак бинен борои ино ҳамаш косметикошон ҳамаш оригиналай духтаро. Чи мисол парфюмерия, чи рексона, шампуну, бальзам чизе ки боша инамҷа бори оригинали якм сортай. Мана оптави кан донаям метиан марамат хоҳен ина биёен оптови гирен. Хоҳен дона да ина биёен бихарен арзонай нархошон. Духтарако пеши нигина омадагем рости иҷара ман авор гирифта будам борои фасони оригинал дорад. Тамоми намуди косметикаро аз пеши нигина пайдо мекунен. Алакай
муштариё хучон медонанд чӣ қадр борои оригинал дора. Марамад имрӯз боз навор гирифтанишон метим борои новинкашона. Биёен бозори Корвон тарафи Пажарка, 7-ум дарвоза, 7-ум қатор, 75-ум контейнер. Духтаракои азиз, ҳозир аксия рафтеста, як буракак нигоҳ кунед. Арусако иҷа барои шумояй. Инами чӣ намуд брендови косметика дар корайтона, таналкои зури зур, пудрои фасон, помада, тен, хулас ҳама барои хушрӯ дар кортон боша. Пеши нами нигина биёен. Чӣ хеле гуфтум ои суроғара фаҳмондумтона. Ма рақамашона мемонам. Агар омадан натонен нависеншона доставкатонам мекунан. Нигоҳ кунед намино ҳамаш брендовиай, ҳамаш якум сортай. Чӣ хеле медонед ҳозир паделка беҳад бисёр шудагиай, лекин иҷа оригинал бисёр доранд. Ҳамаш қариб оригиналай борошон. Ина а як шампун чанд намуд, а я бальзам нигоҳ кунед охи поёна чӣ хеле зиёдай. Хулоса ҳамаша меёбен аз анами пеши нигина духтарои ира бинен чӣ хеле хушучане ира бинен ҳамаи чӣ доранд. Анами бренди Маймуса бисёриё мекованд духтарако. Ина марҳамат ё шампунои оригинал, кондитсионер дора, шампун дора, бо чӣ дора бальзам? Маска, бальзам. Хулас профессионалияй. Ина духтаро ҷои нигина биёен, ҷои оптовишай. Бисёри магазинҳо ё мегиранд мефурӯшанд. Марҳамат ҷои арзон шама шумода тавсия додистам. Биёен донаям метиҳанд шумода бо нархи дастрас. Доставка низ доранд. Ина тамоми намуди анами бренди Маймуса тамоми маҳсулотош ҳастай. Ана ба нигоҳ кунед. Личебни шампуно доранд. Ҳозир дохилшам я бурак нишон тенки ҷон. Ира бинен бисёриё мекованд. Иҷада ҳастай. Диден ҳамино чамплиян. Решаҳош дадрш ҳастай. Резиши мураккам мекунам. Диден 70 сомон. Якта мегири чанқа мебарада ин личебниан бальзамш ҳастай, ҳам шампунш ҳастай. Два в одном инаи бальзамшай. ҳам бальзам доштай, ҳам шампун, личебни оригинал. Бозори Корвон тарафи Пажарка духтаро, 7-ум дарвоза, 7-ум қатор, 75-ум контейнер. Ана ин намуд ҳаст барои резиши муай. Исёдунаи чиай? Личебния. Ина тамошобино. На основе органовой маслы. Дар нуштабу органовой масла дора ампулаш. Дидена? Дӯстони азиз, личебни шампуно барои рехтани мӯи сар, барои мисол мӯи сара ғавз хушрӯ мекуна, блеск метиҳа, объём метиҳа. Анам хеле шампуно дар кортон боша. Арусако духтаракои азиз, бори оригинал. Ҳозир паделка бисёр шудагиай. Оригинал дар кор боша. Инами ҷои асосиш инами магазинай. Мисол ё оптовиам метиҳанд. Асосан оптави кан, леки донаям метиҳанд. Ина биёен аз наздик бинен, харидорӣ кунен. Омадан наметонен, нависен, доставкатон мекунанд. Як буракак бинен да. Иҷа шампунои Клера диден оригиналош. Паделкашам доранд. Хучон меган, инаи паделкашай. Хучон пешакӣ меган ки кадомш паделкай, кадомш оригинал. Пешниҳодтон мекунанд, тавсиятон метиҳанд духтарако. Мисол шумо чӣ проблемае дошта бошед доир ба ҳами ва ёи косметикӣ метонен ки муроҷиат кунед барои доғи рӯай, барои маршинкая ё хучон тавсиятон метиҳанд ки кадомш зураю, кадомша гирен. Нависеншона расмоша мепартоян интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Ичай? Инами доктор Лана ки ози нишон додум тона, инам хе дранашта, ампулаи органовое масло дора. Дадри яҷоя мекуни, збалтовать мекуни, баъд ним соат баъд истифодаш мебари. Ирам барои резиши муай. Дидена тамошобино. Беҳадам зур оригинал нарх бошад 70 сомона беҳтарин нарх. Духтарако озӣ медонен чӣ хеле паделка бисёр омадагиай, леки хоҳен агар духи оригинал гирен, пеши нигина биёен ё ки озина мефаҳмонанд дига ҷоям ки рафтен ҳам чизоро аҳамиятен. Марамад ина духи эклат. Коробкашон умуман фарқ намекунад. Ҳар душам як хелай коробкашон. Коробкаи оригинал ай дубликат фарқ намекунӣ. Танҳо вақт баъд аз кушодан таги оригинал да ини хеле голограмма дорада. Ина дидена? Инаиш оригинал ай, инаи дубликат ай. Дубликаташ 90 сомон, оригиналаш 130 сомон. Дубай 130 сомон, а? И дубликат боша 90 сомон. И камакак светлитар буда я ваеш беҳад хушрӯ. Хел коробкаша бини агар фарқ намекунӣ. Баъд аз он ки кушодӣ
тагишта оригинал ам хел эмблема А дора. бош хе бош фарқ мекунад? Стойкистиш фарқ мекунад. ها стойкигиш фарқ мекунад. Дидем тамошобино эклата. На танҳо эклат. Иҷада бисёр духиё доранд. Ина марамат хоҳен оригиналша гирен, хоҳен паделкаша мегирен. Хулоса ина пеши нигина биён шумо да мефаҳмона кадом намудаш дар корай. Метавонен омада харидорӣ кунен ё ки доставкатон мекунанд. Ина зебрарам бисёриё мегиранд. Ина оригиналош чанд сомон оригиналош? 300 сомон ина оригинал зебра. Бозори Корвон тарафи Пажарка даян. Ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 75-ум контейнер. Як буракак бинен ҳама намуди духиёра меёбен. Арусако иҷа барои шумо яй. Бовар кунен ку ҳамаи чӣ доранд. Аями қалам сар карда ба тамоми гелу мисол тушу чизе боша охи бальзаму ҳамаи чи ҳастай ки шумо да бо нархи оптови ҳисоб мекунанд. Як буракак интихоби тонални кремошон набинем. Тоналкошон ҳамаш оригиналай. Марамат биёен бозори Корвон тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 75-ум контейнер. ҳозир анами духӣ барои мӯи сар тренд шидагая. Марҳамат машмуда ҳозир як нуқтаи савдоша дар бозори Корвон гап мезанам. Ҷои оптови шайдихтаро дона даям шумо да пешниҳод мекунанд бо нархи дастрас. Нигоҳ кунед духтаро мист барои мӯи сарай. Як хело духӣ барои сар меган. Ҳам стойкие, ҳам буш нежнияй. ҳамира мешапив духӣ дар кор нест дига. Буша ҷоибот стойки марҳамат духтаро таъриф тавсифира ма ҳамарӯза инстаграм мебинам. Ина марҳамат барои подписчико бо хоҳиш шумо омадагим ки ай бозори Корвон нишон тиям киҷода арзон мефурӯшанд, киҷода оригиналаш ҳастай. Ина биёен иҷада чанд намудаш бидай дубайский оригинал нархи донаш 90 сомонай. Нархи донаш 90 сомонай. Оптови боз ҳам арзонтар мешава. Доставка доранд. Марҳамат духтарако пеши нигина биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 75-ум контейнер. Ина духтаракое ки барои савдо гирифтаниянд биёен шумо да бо арзон мешада. Барои савдо ино бо арзон мешаванд. Марамат иҷада духиёи фасони оригинал астай Дубай. Ҳама чӣ доранд охи борошон беҳад зурай дасти аввалай. Бора хичон меёранд. Баъд анами муска медонен ачхай паделка бисёрай. Ай бисма сар карда ҳозир ҳастай. Лекин муски оригинал хоҳен ина инҷа биёен ина якум сорча айҷои нигина меёбен духтаро ина духиёям чӣ намуд духие ки мехоҳен ҳаста иҷада ҳам дона ҳам оптовӣ. Ана ин распродажа махсус барои подписчикони канали Три дочники. Як буракак бинен духтарако инами шоное ки 15 то 25 сомона буд. Акция шидагай барои шумо 10 сомонӣ. Марҳамат ина ҳозир гузоштан 10 сомонӣ гуфтан омадан 10 сомонӣ. Марҳамат духтаро ҳамаш масажҳои оригиналай гуфтаистам ку то 25 сомонӣ нарх дошт. Ҳозир ҳамаи ҳамаш сучаян. Мара нигоҳ куненда то 25 сомон ҳамаш ҳозир 10 сомон шидагай. Успет кунен бигирен беҳтарин вариантан. Баъд иҷада як буракак биненда на танҳо ина шонаҳошон оригинали хушрӯай арзон шидагай, балки як буракак косметикаҳошона бинед борошон бовар кунен ҳамаш оригиналай. Арусако иҷа ҷои шумояй. Бори хушрӯ гирифтанӣ бошед биёен бо медонед нархҳошон арзонай. Иҷа ҳам оптови доранд ҳам дона. Бозори Корвон тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза даян, ҳафтум қатор, 75-ум контейнер. Краска ина салоно ё ки духтарако хитон гирифтаниян ина инҷа биёенда ҳам дона доранд ҳам оптови тамоми намудаш ҳастай. Диден салоно биёен духтаро ҳамкорӣ кунен нархи оптови метиҳанд дона тамоми намуди ва ёра краскаҳои профессионалнира ё доранд бо нархи дастрас. Бора хичон мебиёранд оптавикан дасти аввалай аз ин хусус нархҳои дастрасай.